салом алайкум дӯстони азиз. Субҳи бар вақти 11 январи 2023 дар ноҳияи Вахш ин хел барф чанд сол шуда буд, рости гап наборидагӣ буд. Ҳамоно барф задестай ина барфа навайдари хона биромадему ҷиқидем. Бовар ки ина як ваҷаб барф задагиай. Медонед ки дар Федератсияи Россия барф дар ҳақиқат гуфтанд ки бисёр задагиай. Дар Тоҷикистонам хунукии вазнин доданд, гуфтанд то 20 дараҷа хунук мешава. Мактабҳо бояд дарс мешид аз пагаҳ, аз 11 январ, аз ҳамин рӯз бояд дарс сар мешид. Дарозш карда муҳлати таътилшона то 16 бо як ҳафтаи дига. Сари девол барфе ки боридагиай. Дар ҳақиқат чанд сол боз ҳамин хел барф задагӣ набуд. Рости ка ман надида будам худам. Чанд соли охире ки дар ҳаминҷа пеш вақт барфҳо бисёр хуб мезад, барфҳо бисёр меомад, яхбандӣ мешид, бо дар фасли баҳор алаф дар коҳҳо хуб мешид. Ина нав чанд бор гузоришҳоам пахш шуданд дар эфиро, телевизионо нишон доданд, гуфтанд ки ин гуна барф дар Тоҷикистон дар чанд соли охир бори аввал аст. Ҳамин рӯз то бегара барф гуфтагиай. Аз дина шаб сар кард, ин аз ҳамин шаб то саҳар барф зад. Интернетам ҳамин рӯз то бегара бо барф гуфтагиай. Дар ҳақиқат гуфтанд ки дар раҳҳое ки перевал аст, дигар аст, барфҳо зиёд мешава, хатар мешава барои воситаҳои нақлиёт. Дар ҳақиқат ҳеҷ кас интизор набуд. Дина саҳар ҳаво мисли баҳор буд. Ҳаво гарм. бовар ки як фасле буд ки биромадем аз хона, гуфтем ҳаво ранги ҳавои баҳор аст. Кор рафтем ба лехир. Гуфтем ки костюм пӯшидем, туфлӣ пӯшидем, рафтем ба ҳазур. Интернет барф додагӣ буд. Баъди обед ҳеҷ каса бовараш намеомад ки барф мезана. Якбора соати 10 ба 11 хунук шид. Баъди обед буд соат 3 ба 4 кор карда иса буд ки барфам омад. Дар шаҳри Бохтар майда барф задан гирифт. ҳамон хона омадем, ба ҳамон барф ҳозира бас кардагӣ нест. ина саҳар бар вақтаи 5 қариб 6 саҳар кор карда иса буд. Наздикии вақти намози бомдод. ҳамоно бо барф зада истай. худованд нигаҳдор тамошо дӯстони азиз. Паноҳатон ба худо.